салому алайкум. мавзӯи имрӯзаи мо пайвастагӯи дигари органики оксигендор ин спиртҳо мебошад. мо сар мекунем мавзӯи спиртҳоро. Спиртҳо аввал барои он бо як бор хотиррасон мекунем ки пайвастагии органики оксигендор гуфта чиро меноманд. Пайвастагии органики оксигендор гуфта пайвастагиҳоеро меноманд ки атомҳои дар таркибашон атоми карбон дорад, оксиген дорад ва гидроген дорад. ва таснифашро мо дар дарси гузашта ҳам гуфта будем ки онҳо ҷудо мешаванд ба спиртҳои фенолҳо, алдегиду кетонҳо, кислоти органикӣ, эфирҳои мураккабу эфирҳои содда, чарбҳо ва собун ва охирон ангиштобҳо, яъне карбогидратҳо. ва оғоз мекунем аз худи спиртҳо. чиро спирт меноманд? Спиртҳо пайвастагии органики оксигендоре ки як ё якчанд ҳидроксогурӯҳ доранд, спиртҳо номида мешавад ва спиртҳо тасниф карда мешавад аз рӯи чунин нақша. яъне тасниф классификатсияи спиртҳо чунин аст. яъне вобаста ба сохти радикал, вобаста ба миқдори гидроксогурӯҳ, вобаста ба мавқеи гидроксогурӯҳ дар атоми карбон. вобаста ба сохти радикал мешаванд сер, носер ароматӣ. вобаста ба миқдори гидроксогурӯҳ мешаванд як атома ё бисёратома, ки бисёратома мешавад ду атома, се атома ва гайра. барои мо то се атомаш бас аст. мавқеи гидроксид бошад гурӯҳи OH. инҷо мешавад якума, дуюма, сеюма, яъне ки OH дар карбони якума агар пайваст бошад якума номида мешавад. агар OH ба карбони дуюма пайваст бошад спирти дуюма номида мешавад ва OH ба карбони агар сеюма пайваст бошад спирти сеюма номида мешавад. ва оғоз мекунем аз сохти радикал. вобаста ба сохти радикалашон яъне гуфта будем мешавад сер, носер ва ароматӣ. сер гуфта чиро меноманд? Сер гуфта радикалаш бояд танҳо банди якчанда дошта бошад, яъне ҳаднок бошад. радикалаш чӣ бошад? Банди якчанда дошта бошад. банди якчанда, яъне банди фақат якчанда дошта бошад радикалаш. мана мисол оварда метавонем ба монанди чиро мисол оварда метавонем. метанол масалан. метанол CH3OH. радикалаш банди фақат якчанда дорад. дар шакли структура агар нигоҳ кунем ина H H H. ё ки масалан этанол карбон 2 H5OH, яъне CH3 банди якчанда CH2OH. ё ки CH3 CH2 باز CH2OH. яъне ки дар радикалашон танҳо банди чи аст? Якчанда аст. ногуфта намонад ки номгузории спиртҳо номи пасванди ол гирифта мешавад. барои спиртҳо пасванди ол хос аст, яъне ки пасванди ол мегирад ва номи алканро мегирем. масалан метан, як карбон бошад метан, пасванди чӣ метем? ол метем, мешавад метанол. метанол номи алкан ва пасванди ол. ин ду карбон дорад, значит мешавад чӣ? этан. этан ва бо иловаи пасванди чӣ? ол. бошад як ду се карбон дорад, пропан мешавад. пропанол ё пропанол як аст. баъд мефаҳмем ки чаро пропанол як шуд. ҳозир нишон медиҳем дар номгузории дигар аз рӯи сохти дигари спиртҳо. носер. носер гуфта чиро меноманд? дар радикалашон банди бояд дучанда дошта бошад. банди чӣ? дучанда. радикалашон дорои банди дучанда ё ки сечанда, яъне носер аст. пи банд агар дошта бошад ин носер мешавад. масалан мо дорем аз мавзӯи алкенҳо бояд шинос шуда боше ки радикали алкенҳо буд радикали винил ва радикали аллил буд. ба инҳо мисол оварда метавонем ҳаминҳоро. масалан винил агар гирем CH2 банди дучанда CH OH. спирти винил мешавад. спирти винил. спирти винил ё этенол. этенол ҳам гуфта мумкин аст. спирти винил ё этенол. дигараш бошад спирти аллил CH2 банди дучанда CH якчанда CH2OH. спирти винил аста спирти носувор аста. ҳамоно ба алдегиди ацетат этанол табдил меёбад, аммо иш устувортар аст. яъне ки аз рӯи қоида бояд ки OH бояд дар карбони банди дучанда назди карбони банди дучанда ва вуҷуд надошта бошад. аз рӯи қоида ба ҳамин хотир бо инро мисол оварда метавонем. мисол шуда метавонад. инаш бошад спирти аллил. аллил ё пропенол мегем. ира мо гуфтем чӣ мегем? этенол. этенол боша пропенол.
пропенол. Пропенол. Номи дигараш пропенол. Пропенол. спиртҳои дигари вобаста ба гуфтем сохти радикалашон ароматӣ аст. Ароматӣ яъне ки радикалашон ба ҳалқаи бензол агар пайваст бошад. Радикале ки гурӯҳи оаш дорад, агар ба ҳалқаи бензол пайваст бошад, масалан мо спирти бензил дорем спирти бензил, мисол овардан метавонем. дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. Ссилкаи он дар описания гузошта шудааст.